Хокбориш албатта ба саломатӣ зарар дорад. Нафас баъд одамои камтар ҳамин диқи нафас дошта бошад, фишори хун дошта бошад, ҳатман таъсир мекунад. Барои ҳам дар рӯзҳои ҳамин рӯзҳо агар имкон бошад, хона бошидан дар кор аст, гаштан дар кор нест. Ҳозираш да хуб, лекин вақте ки баҳор ами чангу ғубор мешавад, хеле вақтҳо сари одам дард мекунад, аз хона намеброем. Худам дилам камтар чӣ хабар мана бинед, ҳаво чӣ ҳамин чанг да мехоҳед, ки як бо ҳавои тоза чӣ гиред, нафас гиред. Аз аввале ки ҳамин ҳаво хокбориш мешавад, ҳаво вайрон мешавад, вай мешавад, мисол намедонам ки чӣ хел, аммо ман худамро ҳама вақт нағз ҳис мекунам. Ҳамин хел гармам бошад, бовар кунед, ман ба таъсир намекунад, чишм нарасад, намедонам, мумкин ба қуввати Худои Таолои бузургвор. Боришоти хок умуман ба ҳамаи организми зиндае, ки дар рӯи замин ҳаст, таъсир мерасонад, аз ҷумла ҳам ба инсон, ҳам ба растаниҳо, ҳам ба олами ҳайвонот. Яъне ки баробари боридани хок нафасгирӣ душвор мегардад. На танҳо ман, ҳама ҳамин хел ҳис мекунад, ки вазнин боду ҳаво вазнин аст, яъне хок зиёд аст. Бинобар ин хуб мешавад, ки дар ҳамин рӯзҳо бештар аз ҷои салқин истифода кардан дар кор, бештар об нӯшидан дар кор. Дышать нечего, вот эта вот пыль, вот так-то она на мое здоровье не очень-то влияет, ну вот головные боли бывают. Но вот этот дом, дома пыль лежит, ее вытираешь, как вот в фильме, а она ложится. Я уже рисунки рисую, я ее не вытираю, просто вот и все. А как от нее избавиться, я вот тоже, мне интересный вопрос, у кого спросить, чтобы ее не было никогда. Когда очень сильно, я только в маске хожу. Ну а дома уборка влажная, все. А как еще спасаться? Я считаю, что почему раньше было меньше, деревьев было больше. Деревья, вот эта вот часть, вот эта вся, она была зеленая. Сейчас вот из застройок вырубают деревья, сажают елки. Я считаю, что от елок место толком не очень хорошо.